Салом, духтарако сазе нағзен саломати хубай тарафи тило бозор даем нигоҳ кунед. Ана 11 дарвоза диден. Ана ин нуқтаи савдо омадагем. Боз ҳам аксия эълон кардагем, боз ҳам новинкои фасон овардагем. Тамоми намуди дастархон, полотенца, пастельни белье ҳама чӣ доранд. Бори хичонаи дасти аввалай тамошобино ина марамад ҳозима шумода нишон метим. Ира бинен ҳам қабор бисёр омадаем, хушрувай бо аксияи грандиозна эълон кардагем. Тамоми намуди молошонда ира бинен хи бор чихе бисёрай. Диден духтарако тез аксия эълон мекунанд, тез инода бори новинка медроя. Марҳамат метавонен омада аз наздик тамошо карда интихоб кунен. Доставка низ доранд. Касоне ки имконияти омадан надоранд, марҳамат нависеншона доставка мекунанд. Иҷода полотенца сачоқча аз 5 сомон сар меша, аз 6 сомон, аз 5 сомон сар меша бовар мекунен. Ина дастархонои фасони хушрӯ ҳамаш боршон оригиналай чӣ тавре ки гуфтум дасти аввалай тамошобино борои хичонай. Марҳамат метавонен биёен. Дона мегирен, обтоби мегирен, метавонен муроҷиат кунен. Аксия рафтеста духтарако аз аксия қафо намона нигоҳ кунен. Лицевой полотенцаҳои 35 сомона аксия шудагиай 20 сомона. 20 сомон успет кунен духтарако тамом нашава. Ина 3 рӯз. Аксия 3 рӯз давом дора. Марҳамат значит ай пага аксияра сар метиҳанд духтарако. Пага шанбе, якшанбе, душанбе, сешанбе. 3 рӯз аксия давом дора. Инам хеле лицевои фасони оригинала ҳамаги 20 сомон да метонен омада аз анами нуқтаи савдо харидорӣ кунен. Иҷа ҳам боршон Туркияй ҳам Хитояй ҳам Гуанҷу хулас ҳамаш ҳастай. Мана марҳамат 20 сомон ира светкоша бинен арӯсако успет кунен полотенцагир бошен ҳатман анами нуқтаи савдо биёен ҳамаи чизшон арзонай. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 11 дарвоза аз берунай даромадгоҳшон ба ҳазур меёбен. Ман рақамашона мемонум духтарако марҳамат муроҷиат кунен бо шумода мефаҳмонанд. ҳам қохшрои полотенцо духтарако нигоҳ кунен ҳама намудаш омадай медонен 20 сомон иҷода чанд персонажай мана марамат каседа дар корай духтарона писарона ҳамаш 20 сомони диден чихор хушрӯ леди бакам астай ва гудакако хурсанд мешаванд духтарако нигоҳ кунен паукам астай леди бакам астай холодное сердцашам астай хулас ҳама намудаш ҳастай ҳамаи персонажо ҳаст ҳамаги 20 сомон ира бинен чихор калоная ина тачкишам бидай калони хушрӯи духтаро 20 сомон успет кунен ки тамом нашава. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 11 дарвоза духтарако аз берунай даромадгоҳшон духтаро ба осонӣ пайдошон мекунен. Ира бинен духтаро 20 сомоне бовар мекунен. хушрӯай материалош ина марҳамат кӯдакакотонда мегирен хурсанд мешаванд. Анамихе полотенцаҳои фасони баннира бо нархи дастрас. Доставка низ доранд. Духтарако аз аксия қафо намонен. 3 рӯза аксияи грандиозне рафтестай. Нигоҳ кунен полотенцаҳои банни калони хушрӯ будку 70-80 сомоно ҳамаш ҳами 3 рӯз медонен чанд сум шудагиай ҳамаги 50 сомон. Марҳамат арӯсако духтарако занҳои азиз каседа дар корай ҳатман биёен. Ина тамоми намуди 70-80 сомона ҳамаш банниё ҳамаги 50 сомон шудагиай. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 11 дарвоза даен аз берунай даромадгоҳшон тамошобино бари дунёи занҳо даена ина марамат ба осонӣ пайдошон мекунен ҳатман биёен. Агар ки омадан натонен рақамошон ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен доставкатон мекунанд. Духтарако агар дастархонои фасони новинка ковенку ира бинен чихи хушрӯвай ман ами нуқтаи савдора шумода боз ҳам тавсия метим як бора гира бинен дастархонашон медонен 3 метрои фасон аз 150 сомон сар мешада. Ана моя киёзи кушодан квай чанд смаян 550-400 ина 550 сомон 400 сомон штагай у якум гиш чи вам 400 ана ям 400 сомон тамошобино ина 360 дарозиш диден духтарако 400 сомон 550 сомона 400 сомон шудагиай иҷода чанд модели дига доранд. Ана 150 сомара як бор кушоен бинан оз иҷода 150 сомашам нишон метем духтаро ина марҳамат ина ино диден ина ёям ҳам қохшрӯ ина ё 150 сомон 3 метраш 3 метраш 150 сомон. Марҳамат духтаро аз 3 зиёдай ҳатто ина 150 сомон. Ёям ам вилурия ёям ам хушрӯвояй фақат ки и истеҳсолш дига иш боша Туркияй. Бозори Корвон 11 дарвоза духтарако нигоҳ кунен рӯ барои дуюм дарвоза мешада
беҳад хушрӯборошон аз берун даромадгоҳ доранд. Тамоми намуди полотенца, дастархон, чизе ки хоҳем ҳозир иҷода акция рафтаистай 3 рӯза. Доставка низ доранд. Касе ки имконияти омадан надорад нависен хичон шумода доставка мекунанд. Духтарако нигоҳ кунед чӣ хушрӯ акция рафтаистай. ҳамё чанд сум буд пеш? 50 сомон буд. Диден пачкаш ҳозир 35 сомон шудагай. Иҷода чанд гулу чанд узор доранд. Марҳамат 3 рӯза акция рафтаистай. успед кунед ки тамом нашава. Марҳамат бозори Корвон даян тарафи Тило бозор 11 дарвоза рӯ ба рӯи 2 дарвозаи пажарка мешада. Нигоҳ кунед аз берунаи даромадгоҳшон мана дидена духтарако 35 сомон шудагай. ём хушрӯан ки сифатои аму фасоношай духтаро мана ҳамагӣ пачкаш 35 сомон. арӯсакода метавонен биёен бо нархи дастрас аз анами нуқтаи савдо харидорӣ кунен. Агар омада натонен ина рақамуш ҳаст дар рӯи экран нависен бо маълумоти бештар аз хичон пайдо кунен. Игракои фасон духтарако акция шудаи полотенцаҳои хушрӯ. Ина марҳамат 40 сомон буд. Ино вая на лицевоя духтарон нархаш ҳамагӣ 25 сомон. ина ивайшам ҳастай диден узоршам ҳам зебраш ҳастай ҳам тиграш. Марҳамат беҳад хушрӯан ином қофасонай качествашки ё ай комплекто мондагай духтаро ай наборои қиматӣ мондагай. ина ҳозир боша акция эълон кардиам 25 сомонӣ. успед кунен тамом нашава. бозори Корвон тарафи Тило бозор 11 дарвоза аз берунаи баромадгоҳшон духтарако даромадгоҳшон биёен рӯ ба рӯи 2 дарвозаи пажарка мешавада. лекин агар натонистед ку омада духтаро бинависен хичон шумода равон мекунанд. ира бинен чӣ фасон. иҷода ҳозир ҳамаи чиро арзон кардаган духтаро бовар мекунен. ина инҷо чӣ намуд сачоқ, полотенца, мисол банни, дастархон, ҳар он чизе ки мебинен арзон шид. баъд иҷода бо вай доранд на пастелни билё доранд. ино чандиян? ина пастелни билёшонам духтаро хушрӯи ҳастай ки инорам акция кардагана. ина чанд намудуш ҳастай ҳозир акция эълон кардан. ина 150 сомон. пастелни билёям аз ин нуқтаи савдо метонен ки пайдо кунен. диден чанд намудуш ҳаст на мана 150 сомон. пастелни билё гирифтанӣ бошен духтарако ду одама 150 сомон. мана ҳамаи гулош ҳастай ҳамаи намудош ҳаст. биёен духтарако модел 28 монависен расмоша мепартоям. духтарако ира нигоҳ кунен 10 сомонай ҳам хушрӯай ки сачоқо калон калонан. ира бинен ҳамагӣ 10 сомон. иҷода ҳамаи рангош ҳастай духтарако ина нигоҳ кунен ҳамаи рангош ҳастай аҷоиб фасонакан. диден 10 сомон. инаи моделаш бо дига хелай иёшам 10 сомон. ина бинен духтаро чӣ хушрӯчаанд. марҳамат каседа дар корай ҳатман биёен. бозори Корвон тамошобино тарафи Тило бозор 11 дарвоза дидена 11 дарвоза анами нуқтаи савдо рӯ ба рӯи 2 дарвозаи пажарка мешавад. хулоса иҷода банни ҳастай ҳамаи чи ҳастай духтарако нигоҳ кунен аз 35 сомон акция эълон кардаган аз 35 сомон сар мешава. нархҳои банни анамхи полотенцаҳои калон иҷода бо супер акция ина ёе ки 80 сом буд 50 сомон шудагай. хулоса омада аз наздик бо тамошо кунен. касе омада наметонад нависен доставкатон мекунанд. анаи полотенцаҳоро духтаро наборора мепурсиден ку каробочни. ина марҳамат ҳама намудуш омадай аксияи 3 рӯза сар додаган. успед кунен ки тамом нашава. ҳамагӣ 40 сомон. ина арӯсакҳои хушрӯ духтаракҳои азиз занҳои азиз анами хе комплектакҳои фасона ҳамагӣ 40 сомон да ёра 60 мефурӯхтанд. ҳозир шумода 40 сомонӣ кардаган. 3 рӯза аксия рафтаистай беҳад хушрӯай качествашам хичам. ина биёен 40 сомон. бозори Корвон тарафи Тило бозор 11 дарвоза рӯ парои дарвозаи 2 пажарка мешавад. духтаро биён аз наздик бинен ҳамаи чи доранд духтарако интихоб хеле зиёда. инҷода халатшам ҳастай мисол двойкашам аст пастелни билёшам аст курпашам аст ҳамаи чира бо нархи дастрас метавонен омада аз ин нуқтаи савдо харидорӣ кунен. акцияи калон духтаракҳои хушрӯ нигоҳ кунен. банни халатҳои 250 сомона 100 сомон шидагай. ҳозир ман дигар светошам нишонтон метиҳам. ира бинен чӣ хело светкош хушрӯай. ина мино духтароя 20 ситаш мондагай. успед кунен ки тамом нашава. мана марҳамат ина биёен аз наздик бо бинен дар рангош бисёрай нархошон диден чӣ хел нархи беҳтарин 100 сомон.
беҳад фасон 250 кам набуд 100 сомон шудагай доставка доранд бозори корвон тарафи тилло бозор 11 дарвоза дандахтаро аз берун ай даромадгоҳшон нигоҳ кунен рӯ барои дим дарвозаи пажарка мешава мана полотенцавам хел чизо мондагай даромадгоҳшон аз берун хулоса духтаро успед кунен ки тамом нашава